Салом алейкум ба ҳама подписчикои чӣ хеле сизин ҳаматон меҳдин саломатиятон хуба стадиумуза дестен на хай ҷало е қубулдиён инҷа сӯринавӣ мешавад арча задя хеле фасоне камо сӯринавӣ намием ай монеса хай комидарои давлат биён мумкин шам фасон шавад сиртавози каси будана ёлка ёлка яон каси галмоне гуфта бошад ай гирифтаги ёрста хай бо оғоз хушти нарафт ки хай то видео оянда